дуруд ҳамдиёрони азиз, мо дар шаҳри ваҳдат ҳастем. имрӯз назди мо айрӯи эълони мо ки барои омӯзгорон зиёиё ки тобати мо хизматрасонии мо ройгон ҳаст дар шаҳри ваҳдат. ина имрӯз буда чанд муаллим муроҷиат кард, муаллимон муроҷиат карданд, фарзандони муаллимон муроҷиат карданд. То ҳатто буд ки муаллимае занг зад, гуфт ки ман бемор нестам, модарам бемор аст, мумкин ҳаст ки аз тани ман модарам равад. гуфтем биё равон кун шаҳри ваҳдат мондаро тобаташро ройгон мегузаронем. имрӯз аз шаҳри босе назди мо муаллим номтон Аслиддин Ҳамлимов омӯзгор ҳастанд, аз шабакаҳои иҷтимоӣ хабардор шуданд. ина имрӯз назди мо омаданд ки дар ҳақиқат ҳамин чиз рост аст. бисёр худашон гӯяд. Дуруст. Мо ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ дар қатанда дидем. Хеле аввал бовар наомад. Мо гуфтем ки хай куҷои мера сумои вазмин мегӯянд хеле табобати чӣ нестай. Дидем дар ҳақиқат телефонотон буд, ба шумо суҳбат кардем, гуфтем марҳамат биёем. Хай омадем, ина дар ҳақиқат дуруст буд аз ҳамааш. Худо сафи хеле ҷавонмардура зиёд кунад. Вале он ки мисол омадем дар ҳақиқат гуфтесем ки на мо шуморо як ҳафта мекашад, 10 рӯз мекашад, ройгон табобат мекунем, мо пешакӣ минадорим, уна боён мекунем. Саломат бошед. Шуд қабул кардан, ҷои хобам надоштем, иҷора чикара намешиносем, на аз хонаи боз ҷои хобам додан. мешавад хайр қабул кардан иншоалло ба амри худо хайр шифо аҷр бошед. ина ҳамаи омӯзгорода ҳозира мо бо таклиф кардан мегирем, иқтидои мо ҳозирам давом дорад. марҳамат кунем, биёем фурсатай даст надиҳем, биёем тобат кунем. ҳамин стумрои шумора мо хушрӯ ҷо ба ҷо мекунем, ҳамаша хушлу карда, каналошаҳой карда, аз назди мо шумо бардам меравед ва раҳмат гуфта меравед, розӣ шуда меравед. Саломат бошед. Саломат бошед.